гуфтушуниди як ҳайати Украина бо намояндагони Русия, ки бо сабаби таҷовузаш ба Украина зери таҳримҳои сахти иқтисодии кишварҳои ғарбӣ қарор гирифт, шоми 28 феврал ба поён расид. Намояндагони ду тараф пеш аз даври дуввуми музокирот барои машварат ба пойтахтҳои худ рафтанд. Мулоқот бо гузашти 5 рӯз аз ҳамла дар марзи ҷумҳурии Беларус баргузор шуд. дар бораи ҷамъбасти мулоқот хабаргузории давлатии РИА Новости бо такя ба мушовири раисҷумҳури Украина Михаило Подоляк ва раиси ҳайати Русия Владимир Мединский хабар дод. Мединский гуфтааст: розӣ шудем, ки музокиротро идома бидиҳем ва афзудааст, даври нави мулоқот рӯзҳои наздик дар сарҳади Леҳистону Беларус баргузор хоҳад шуд. дафтари матбуоти президенти Украина гуфт, ҷонибҳо дар мулоқоти рӯзи 28 феврал як қатор масъалаҳои калидиро ба таври муфассал баррасӣ карданд. раиси ҷумҳури Украина пеш аз музокирот гуфта буд, ки Киев барои оташбаси фаврӣ ва хуруҷи нерӯҳои Русия аз Украина фишор хоҳад овард. Мулоқот дар ҳоле баргузор шуд, ки ба гуфтаи Ҷозеп Борел, масъули сиёсии хориҷии Иттиҳоди Аврупо, ҳамлаи Русия рӯз ба рӯз золимтар мешавад. Борел 28 феврал дар нишасти матбуотӣ дар Брюссел гуфт: нерӯҳои мусаллаҳи Украина ҷасурона дар муқобили нерӯҳои Русия меҷанганд, аммо афзуд, талафот дар байни ғайринизомиён зиёд шудааст ва мавҷи одамон дар ҷустуҷӯи паноҳгоҳ ва фирор аз ҷанг низ афзоиш меёбад. бино ба гузоришҳо, рӯзи 28 феврал шаҳрҳои Харков ва Чернишёв зери бомбаборони сахти нерӯҳои Русия мондаанд. Антон Герашенко, мушовири вазири умури дохилии Украина, рӯзи 28 феврал гуфт: дар натиҷаи ҳамлаҳои мушакии Русия дар Харков даҳҳо нафар кушта шуданд. Москав гуфт, шаҳрҳои Бердянск ва Энергатор дар вилояти Запорожье дар ҷанубу шарқи Украина ва манотиқи атрофи нерӯгоҳи атомии Запорожье ро гирифтанд. Як муроҷиатномаи нав дар рӯзи 28 феврал Владимир Зеленский, раисҷумҳури Украина, дар ин муроҷиатнома аз сарбозони рус хост силоҳҳояшонро ба замин бигузоранд ва кишвари ӯро тарк кунанд. ӯ дар ин муроҷиат мегӯяд: силоҳҳоятонро гузореду аз ин ҷо биравед. ба фармондеҳатон бовар накунед, ба таблиғиёнатон бовар накунед, ҷони худро ҳифз кунед. дар ҳамин ҳол Оҷонсии федералии нақлиёти ҳавоӣ хабар медиҳад, ки Русия дар посух ба манъи парвозҳои ҳавопаймоҳои ин кишвар аз тариқи кишварҳои аврупоӣ парвозҳои ширкатҳои ҳавопаймоии 36 кишвар тавассути фазояшро маҳдуд кардааст. мутобиқи меъёрҳои ҳуқуқи байнулмилалӣ, дар посух ба мамнуъияти парвозҳои ҳавопаймоҳои граждании ширкатҳои ҳавопаймоии Русия ё дар Русия сабти номшуда аз ҷониби давлатҳои аврупоӣ аз ҷониби Русия низ маҳдудият ҷорӣ шуд, омадааст дар хабари ин ниҳод. кишварҳо ва ширкатҳое, ки парвози ҳавопаймоҳои онҳо дар фазои Русия манъ шудааст, инҳоянд: Австрия, Албания, Англия, Белгия, Булғористон, ҷазоирҳои Вирҷинияи Бритониё, Британияи Кабир, Маҷористон, Олмон ва як қатор давлатҳои дигар, ки дар маҷмӯъ 36 давлат мебошанд. парвозҳои ҳавопаймоҳои ин кишварҳо танҳо бо иҷозати махсуси Агентии федералии нақлиёти ҳавоӣ ё Вазорати корҳои хориҷии Русия анҷом дода мешавад. қаблан гуфта мешуд, ки Иттиҳоди Аврупо парвози ҳавопаймоҳои ширкатҳои русиро дар қаламрави иттиҳод манъ кардааст.